ассалому алайкум тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии хабар дар студия Манижа Исмоилова. шоистаи ифтихор аст ки мураббиёни мо низ дар баробари нафарони соҳибтаҷрибаи кишварҳои рушдёфтаи сайёра ба мусобиқоти сатҳи бошукӯҳ даъват мешаванд. яке аз ин чеҳраҳои намоён довари дараҷаи олимпӣ оид ба бокс Мансур Муҳиддинов мебошад. ӯ ягона доварест ки Тоҷикистонро дар Олимпиадаи тобистонаи Токио 2020 муаррифӣ намуд. ҳамкорони мо роҷеъ ба ин мавзӯъ бо довари маъруфи бокси кишвар мусоҳиба анҷом доданд. дар бозиҳои Олимпии Токио 2020 ба ҷуз аз 10 варзишгаре ки Тоҷикистонро муаррифӣ намуд, ҳамчунин як нафар довари дараҷаи байналмилалӣ аз кишвари мо намояндагӣ кард. Мансур Муҳиддинов, довари дараҷаи байналмилалӣ, собиқ мушзан, чемпиони чандкаратаи Тоҷикистон, барандаи медали биринҷии бозиҳои Осиёи ғарбӣ. хостем бо Мансур Муҳиддинов як суҳбате дошта бошем. хуб устод, дар бораи тасаввуроти худ аз иштирокатон дар бозиҳои Олимпии Токио 2020 ёдовар шавед. иштироки ман сар шуд дар бозиҳои Олимпӣ 24 июл, аммо ба бозиҳои Олимпӣ бо тими мунтахаб, тими миллӣ ман омадам 20 июл ва аз рӯзи 24 иштироки ман дар бозиҳои Олимпӣ сар шуд. бозиҳои Олимпӣ ба фикри ман бисёр хуб гузашт. барои ман шахсан ҳама чиз дар он ҷо хуб буд, ба хотире ки ин дафъаи аввал буд ки ман дар он ҷо иштирок намудам дар бозиҳои Олимпӣ ҳамчун довар аз тарафи Тоҷикистон. бисёр хурсанд шудам ки ман тавонистам орзуи худро, умеди худро ба амал расонам. шумо чӣ тавр довари дараҷаи байналмилалӣ шудед? ҳамон роҳе ки тай кардед то ба ин қулла бирасед чӣ гуна буд? роҳи ман бисёр дароз буд. рости гап 11 сол давом гирифт ин роҳи ман ба бозиҳои Олимпӣ. баландтарин дараҷаро, ситораи сеюмро ба даст гирифтам дар семинар ва дар имтиҳони ситораи сеюм ки баргузор гашт дар охири моҳи июн, аввали июл дар шаҳри Бангкок, шоҳигарии Таиланд. сеюм ситораро ба даст гирифта ман иҷозат гирифтам ба кор кардан ҳамчун довар дар мусобиқаи дараҷаи баландтарин, масалан дар чемпионатҳои ҷаҳон байни калонсолон, бозиҳои Олимпӣ байни калонсолон ва бозиҳои Олимпӣ байни наврасон. хуб, ташаккури зиёд. барои ҷавононе ки мехоҳанд мисли шумо довари дараҷаи байналмилалӣ се ситорадор шаванд, чӣ тавсия медиҳед? фикри ман аз аввал ба худ боварӣ кардан лозим аст. баъд аз он ҳатман бояд дастгирӣ бошад аз тарафи кумитаи варзишам, аз тарафи кумитаи Олимпӣ ва Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон ки кӯмак расонанд ба доварони ҷавон иштирок намудан дар курсҳои семинарӣ ва экзаменҳои супориши ситораи аввал, дуюм ва сеюм. доварам ҳамчун варзишгар ҳатмӣ бояд иштирок кунад дар мусобиқаҳои баландтарин, мусобиқаҳои дараҷаи баландтарин байналмилалӣ ва таҷрибаи худро рӯз ба рӯз, моҳ ба моҳ, сол ба сол бояд хубтар созад. хуб, ба андешаи шумо иштироки довар дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ ба натиҷаи варзишгарон таъсир мерасонад? як хел вақтое ки агар мусобиқа масовӣ бошад, наздик ба масовӣ бошад ё масовӣ бошад, аммо дар ин мусобиқа дар бозиҳои Олимпии Токио дар намуди варзиши мо ягон бозӣ масовӣ нагузашт. сиёҳро албатта сиёҳ гуфтан лозим аст, сафедро сафед гуфтан лозим аст. ҳар се боксёроне ки дар он ҷо иштирок намуданд бозиҳошона бохтанд. не дар воқеъ одилона буд ҳукми доварон? одилона буд. манам ҳамчун довар 4 бозӣ гузарондам боксёрони Тоҷикистон. як даврара гузашт Баҳодор Усмонов, дуюм даврада шикаст хӯрд, бохт ҳисоб шуд. фикри манам ӯ бохт, ӯ бозира набурд. Сафедро бо як бор такрор мекунам. Сафедро сафед гуфтан лозим аст. Сиёҳро сиёҳ.
сатҳи бокси тоҷикро чӣ гуна баҳо медиҳед? айни замон на он қадар бад, на он қадар хуб. Байни варзишгарони ҷавонон, наврасон ва калонсолон ҳаст нафароне ки метавонанд натиҷаи хубро ба даст овардан. аммо ин кор бисёр нозукиҳо дорад ва хоҳиши кӯмакрасонӣ ва дастгирӣ дорад. мо варзишгарони хуб, боксёрони хуб дар намуди варзиши мо дорем, лекин дастгирӣ лозим аст. ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо қарор доштанд довари дараҷаи байналмилалӣ ки тоҷикистонро дар бозиҳои Олимпии Токио муаллифӣ намуд Мансур Муҳиддинов. бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 мусобиқаи футболи хурд байни дастаҳои ғайрикасбиро баргузор намуда истодааст. мусобиқа дар тамоми манотиқи кишвар аз ҷумла вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ оғоз гардид. ширкати мазкур бори аввал иқдоми солимгардониро дар шаҳри Нурак амалӣ менамояд. аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 ба хотири солимгардонии ҷомеа, рушди футбол ва ба майдонҳо ҷалб сохтани сокинон ҳамасола мусобиқаҳои футболро баргузор мекунад. Имсол дар арафаи таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ мусобиқа барои дарёфти ҷоми аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 домани худро боз ҳам васеътар намуд. бори аввал ин чорабинии варзишӣ дар шаҳри Нурак роҳандозӣ гардид. 8 даста дар 2 гурӯҳ барои рой ёфтан ба марҳилаи плей-офф талош мекунанд. соли чорум аст ки ширкати якуми букмекерии Формула 55 мусобиқаи хурди футболро дар байни қишрҳои гуногуни мамлакат ба роҳ мондааст. имсол роҳбарияти ширкат тасмим гирифтанд ки мусобиқаи мазкурро дар шаҳри Нурак низ роҳандозӣ намоянд. мақсад аз роҳандозии ин мусобиқа дар он аст ки мо варзишро дар байни қишрҳои гуногуни ҷумҳурӣ ба роҳ андохта тарғиби ҳаёти солимро дар байни ҷавонон роҳандозӣ намоем. мусобиқаи футболи хурд миёни дастаҳои ғайрикасбӣ барои ба даст овардани ҷоми аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 дар шаҳри Нурак бо рақобати дастаҳои электрон ва Раҳим Карим оғоз гардид. дар ин рақобат дастаи Раҳим Карим рақиби худро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намуд. ёдовар мешавем ки ин дастаҳо ба гурӯҳи А шомил мебошанд. инчунин дар ин рӯз бозии аввал дар гурӯҳи Б низ доир гардид. дастаи Сари Гузар бо ҳисоби 4-0 тими ворисони Синоро мағлуб кард. мусобиқаи футболи хурд миёни дастаҳои ғайрикасбӣ барои ба даст овардани ҷоми аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 дар шаҳри Нурак дар арафаи таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ҷанбаст гардида ғолибони мусобиқа бо медалу ифтихорнома ва мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ мешаванд. дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи футболи хурд байни хонандагону муаллимони маркази гуманитарии муосир ба номи Вилиам Шекспир баргузор шуд. дар ин чорабинии варзишӣ ки тӯли 15 рӯз идома ёфт, 20 дастаи хонандагону омӯзгорони маркази забономӯзии мазкур иштирок намуда байни ҳам сабқат карданд. با مقصد جلب خوانندگان و آموزگاران با ورزش و ترغیب طرز حیاتی سالم در بین آنها سال پنجم است که بین خوانندگان و استادان مرکز گومانیتری معاصر به نام ویلیام شکسپیر مسابقه فوتبال خرد راه اندازی می شود. مسابقه امساله استادان و خوانندگان مرکز مذکور که بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان راه اندازی شد، در میدانچه فوتبال پارلمانت شهر خوجند طی 15 روز ادامه یافت. در این چهاربینی ورزشی 20 دسته اشتراک نموده طبق جدول تصدیق شده بین هم سبقت کردند. مورد به ذکر است که در این مرکز در برابر زبان آموزی به جلب خوانندگان به طرز حیات سالم نیز توجه مخصوص داده می شود. بنابر اطلاع مسئولین مرکز، اکثریت خوانندگان این بارگاه زبان آموزی به نمودهای گوناگون ورزش از جمله فوتبال شوق و رغبت زیاد دارند. از بین 20 دسته به تیم‌های شکسپیر و عقاب ادامه دادن سبقت در دور نهایی میسر شد. باخوری نهایی بین این دو دسته جالب و شوق‌آور ادامه یافته با فایده تیم عقاب با حساب 1-2 انجام یافت. غالبان و جایزه‌داران و ورزشکاران بهترین مسابقه با مدال افتخارنامه و تحفه‌های خاطره‌ای رهبریت مرکز گومانیتری معاصر به نام ویلیام شکسپیر در فضای تنتنوی قدردانی کرده شدند.
зикр карда шуд ки минбаъд низ аз тарафи марказ баргузории чорабиниҳои варзишӣ аз рӯи дигар намудҳои варзиш ба нақша гирифта шудааст. از طرف مرکز یک مسابقه خیلی خوب گذرانده شد که ما در آن جای اول رو اشغال نمودم و من از آن خیلی هم خرسند باشم و از طرف خودم از طرف هم گروهان خود همین تشکیلاتچیان همین گونه مسابقه ها رو میانه‌داری میکنم و میخوام که همین گونه مسابقه ها خیلی هم زیاد شود و ما جوانان به ورزش مشغول شده باشیم. бахшида ба 30-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рӯзҳои наздик дар шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллии гӯштингирӣ бо иштироки паҳлавонони дохилӣ ва хориҷӣ сурат мегирад ки баҳри сафарбар намудани варзишгарони бомаҳорат ба ин мусобиқа дар шаҳри Кӯлоб марҳилаи интихобӣ ҷараён гирифт. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Дилшоди Нодирхон. мусобиқаи минтақавии интихобӣ дар риштаи гӯштини миллӣ ки дар шаҳри Кӯлоб баргузор гардид бо муайян намудани ғолибон анҷом пазируфт. маврид ба ёдоварист ки ин мусобиқа бо мақсади муайян намудани дастаи якачини минтақаи Кӯлоб дар риштаи гӯштини миллии гӯштингирӣ байни калонсолон бо ширкати варзишгарони шаҳру навоҳии минтақаи Кӯлоб ҷараён гирифт. ба иттилои сардовари мусобиқа Ҳасан Абдуллоев дар ин рӯз сабқатҳои ниҳоӣ аз рӯи 10 вазн миёни ғолибони давраҳои интихобӣ ҷараён гирифт. зимнан дар ин нерӯсанҷиҳо варзишгарони шаҳри Кӯлоб ноияи ҳамадонӣ, балҷувон, восе, шамсини шоҳин ва данғара баъди ба даст овардани ғолибият ба даври ниҳоӣ рохат пайдо карданд. имрӯз мусобиқаи минтақавӣ оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ баргузор гардид дар шаҳри Кӯлоб. аз 10 шаҳру ноҳияи минтақаи Кӯлоб иштирок карданд. беш аз 70 варзишгарони минтақаи Кӯлоб иштирок карданд. аз бахши кор бо ҷавонони минтақаи Кӯлоб тӯҳфаҳо сарфароз гардонда шуд, медал ва диплом. ҳамчунин ғолибони мусобиқаи минтақавӣ сафарбар карда мешавад ба мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ бахшида ба ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ин мусобиқа дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. баргузории чунин мусобиқаҳо бешак баҳри тарғибу ташвиқи гӯштини миллӣ миёни наврасону ҷавонон, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ байни варзишгарон, баланд бардоштани маҳорати касбии ҷавонон ва пайдо намудани чеҳраҳои нав дар ин риштаи варзиш муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карда мешавад. рақобати паҳлавонони ин риштаи гӯштин аз минтақаи Кӯлоб ба монанди Баҳром Суфиев, Сорбон Латипов, Саидчор Раҳматуллоев, Шарифҷон Назриев ва дигар паҳлавонони номдори кишвар ва мухлисону ҳаводорони ин риштаи гӯштин хеле писанд омад. баъди оне ки марҳилаи дуюми лигаи олии мамлакат ба анҷом расид, барои мухлисон низ боз имконияти тамошои бозиҳои футзал фароҳам мебошад. рақобатҳои даврии нуҳуми лигаи касбии футзали Тоҷикистон рӯзи 4 сентябр дар толорҳои варзишии мамлакат баргузор мешаванд. дар даври навбатӣ тимҳои футзали пойтахт бо сорокампанияи шаҳри Душанбе, Самандари шаҳри Турсунзода бо Помири шаҳри Хоруқ рақобат мекунанд. натиҷаи вохӯриҳои мазкурро ба таври муфассал дар барномаи иттилоотии Хабар низ манзури шумо мегардонем. муддати 3 сол аст ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Аки Авесту Автоматив Индастри автобусҳои баландсифати ҷавобгӯ ба талаботҳои ҷаҳониро истеҳсол ва дар хатсайрҳои пойтахт ба хизматрасонии сокинону меҳмонони пойтахт пешкаш намудааст. корхонаи мазкур ин дафъа низ боз 10 адад автобусҳои дуошёнаро истеҳсол кард. гузориш дар ин бора. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Аки Авесту Автоматив Индастри боз 10 адад автобусҳои нави дуошёнаро ба истифода дод. корхонаи муштараки Аки Авесту Автоматив Индастри аз аввали соли 2020 дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе истеҳсоли автобуси дохили шаҳриро бори аввал ба таври силсилавӣ бо номгузории тоҷикӣ Акия Орио оғоз намуда то инҷониб борҳо автобусҳои баландсифатро ба истифодаи омма пешниҳод кардааст. ёдовар мешавем ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Аки Авесту Автоматив Индастри ҳамчун ширкати муштараки Тоҷикистону Туркия моҳи январи соли 2018 фаъолиятро оғоз намуда автобусҳои замонавии тамғаи Акияро истеҳсол мекунад ва дар самти саноаткунонии босуръати кишвар саҳм мегузорад. дар айни замон аз ҷониби корхонаи муштарак ба таври силсилавӣ автобусҳо бо дарозии 8 ва 12 метр истеҳсол гардида
банду бас ва таҳризӣ автобусҳои дуошёна, автобусҳои таъиноти байнишаҳрӣ, автобуси бо гази табиӣ ҳаракаткунанда, электроавтобус ва электротроллейбус идома дорад. боиси ифтихор аст ки имрӯз мо дар маросими супоридани 10 адад автобусҳои дуошёнаи тамғаи акя қарор дорем. дар ин ҷо ду намуд автобусҳои дуошёна, яъне болопӯшида ва болокушода қарор доранд. автобусҳои мазкур аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе аз ширкати туркии акя харидорӣ гарда дар корхонаи истеҳсолии акя авестои ҷумҳурии Тоҷикистон банду бас гардиданд. автобусҳои мазкур дорои 72 ҷои нишаст буда бо муҳаррики Мерседес Бенз ва тамоми қисмҳои истеҳсолшавандаи он аз ширкатҳои бонуфузи аврупоӣ бо сифати баланд ва кафолати махсус дастрас карда мешаванд. автобусҳо бо стандарти байналмилалии экологӣ евро 6 мутобиқ мебошанд. ва имрӯз баъди супордани автобусҳо онҳоро ба корхонаи воҳиди нақлиётии шаҳр интиқол медиҳем ва боварии комил дорем ки автобусҳо бо ҳузури худ симо ва намуди шаҳрро дигаргун менамоянд. дар баробари ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯй будани воситаи нақлиёт, симои зоҳирӣ ва дохили он ба таври замонавӣ бо мақсади рафтуои ба роҳати мусофирон таҳризӣ карда шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол то 300 адад воситаи нақлиётро ташкил дода, шумораи кормандон аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ 150 нафарро ташкил медиҳад. инчунин бояд қайд намуд ки дар асоси шаҳрномаи тарафайн байни мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва ширкати муштараки Акя Авесто дар моҳҳои наздик 50 адад автобусҳои 8 метра ки бо номгузории тоҷикӣ, яъне Акя Авриё пешбинӣ шудааст, ба корхонаҳои воҳиди нақлиётӣ интиқол хоҳем дод. маҳз баланд бардоштани савияву малакаи мутахассисони маҳаллӣ барои саривақт истеҳсол ва банду баси автобусҳо бо мақсади супоридани онҳо ба корхонаҳои коммуналии шаҳри Душанбе имконпазир гардонид ва айни замон муддати 3 сол аст ки шумораи автобусҳои таҳвилёфта ва дар кишвар истеҳсол гардида дар хатсайрҳои пойтахт ба хизматрасонии ҳамлу нақли сокинон ва меҳмонони пойтахт равона гардидааст. бинандагони азиз, барномаи иттилоотии хабар инҷо хотима меёбад. То дидори баъдӣ муваффақ бошед.